Алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Подписчикони азиз, мо қарор додем дар ноҳияи Қумсангир, колхози Коммунизм, молбозорында якум навора шурӯъ кардем. Ай як сарбиқачае ки тамошокуниш пул меса, гуфти гапо беҳад моли фасонай, хай зот зот айдай. Бародари азиз, 13 100 сомон як бародар харидааст. Мумкин ки бифурӯшадаш ё мол мена, барои ки ирам молои хуба, барои зотчу мегирад. Муладине ки мол беҳад молаки хуб аст, светчам свети хуб нақшар кайса, беҳад сар даҳани хуб дора, по пари хуб дора. Якум навро ай ҳамин шурӯъ карда, бародарони азиз, ба хотири хушрӯгии ҳамин мо. 13 100 сомон савдо шудааст. Хулоса ки мумкин бифурӯшадаш. Мо ба хотири хушрӯгии ҳамин якум наворо ай буқачак сар кардем, подписчикони азиз. Бародарони азиз, бо як сар буқачаи майда кардем, ки бениҳоят бениҳоят фасони хуб, ай хуби да хуб айда. Короче, ира ба хотири шумо, подписчикони азиз, ки тамошо кунед, ҳаловат баред. И чанд гуфт ира? 12 000 мегам. Муомила дорад бозор? Ягон чи пурсидаш? Бозор нав қапида мешуд. На, нав қапидааст. Кай соли саҳар барвақта мо, рост гап, навора барвақта сар кардем, ба хотири ҳам ду сар буқачае ки навор шукам, ба хотири хушругӯш. Агане рости гап, навора дертар кардани будем, ки ба хотири ҳам ду сар буқачае ки оригинал дуромадагиай, ба хотири зоти ҳам ё дар худи маъқул шуданд, ба ҳам хотири навор шу кардем. Яъне ёра тамошо кунед, ҳаловат доред. Подписчикони азиз, лайк, подписаться ра фаромӯш накунед. Бародарони азиз, ини сар мол, моли карпа, молаки хуб, моли ғафс. Бозор дар якҷоягӣ 21 000 шуд пурсидааст. Қатини иша молаки хуба, худаш 23 000 пурсидааст, ҷои пул гириш мега 24 000. Хай, мумкин ягон чи бо муомила бикунад. Худаш 26 000 мега, муомила дорад, ки бозор дар якҷоягӣ 23 000 пурсидааст шуд. 12, 11 меша, агар хеле ҳисоб кунӣ. Лекин молакҳоро, молакҳои хуб, моли зури зур аст. Номери телефон дорӣ? Номери телефон? 102 400 120. Номери телефони бародар, соҳиби молои бародар аст. Касе ки харидорӣ карда набошад, метавонад ки ба ҳамин номерҳо занг бизанад, савдо кунад. Одами бозора муомилаи хуб менад. Мола молаки хуба. Ина бо як сар моли карпати дигар. Ира 14 000 гуфтааст, бозор 13 000 пурсидааст. Шак аст, агар 13 300-ам карданаш. Молакам молаки хуб будааст. Гардани ҳамаи мол сифати хуб ада, сифати хуб хуба. Ҳамин молои хуба, бародарои азиз, пешкаши шумо менем, то ки ҳаловат баред, барое ки аксарияти бачаҳои шумо дар аксарияти шумо, бародаро, ки дар ғарибӣ ҳастед, мақсад оянда бо меоед, бо бозор медиред, тамошо менед, барое ки нархи бозорро бифаҳмед. Ин моро нархҳоро мегӯем, ту худо рости и бе ягон шак шубҳат. Бародарои азиз, ана нархи мол дуюм ҳафтае ки боло рафтааст, барое ки даҳадар айбайн рафт, якта нимта даҳадар монда, даҳадар айбайн рафт. Бози ам хотире ки моло соз шудан, худоро шукр, ки мардум бо камтар беташвиш шудан, бо молхарид сар шуд. Барои ҳам, бародари азиз, мо барои шумо молои хуб хуба пешниҳод менем. Моли ман бисёре, ки молои хуб кам, моли хуб умуман кам. Бародарони азиз, ин моли беҳтарин, швети тоза, молаки хуби хуб. 12 600 сум пурсидаса, надад, динат мега 13 000. Молам моли хуби хуба, сорча сорт хуб, светча свети хуб, не ки соҳиби мол 13 000 хапида, 12 600 карданаш. Мола хушу тамошо кунед, беҳтарин мола. Фақат хушуду хушуа. 12 600 сомон дига пурсидиш, 13 000 пул гириш. Ина бо як сар моли шведӣ, бародари азиз, касоне ки харидорӣ менед, молорам ба назар молакҳои хуби хуб, моли хушрӯ доред, попари ғафз, фигура хушрӯ, моли чалиша, моли беҳад фасона. Бародари азиз, чанд сум гуфтира? 11 гуфти, бозор чӣ пурсид? 92, 93 кардаистанд, камтар муомилаш монда. Номери телефон дорӣ? Номери телефон тамом. 93 7. 93 7. 38 49. 38 49. Бародарон, касоне ки харидорӣ карда мешавад, ба ҳамин рақамҳо занг занед, соҳиби мол қатъи харидор кунед. Бо як чи дига, бародари азиз, ки як кас дар комментария нависааст, як бародар, ки Ҳамин чӣ дар кораи номрои телефони фурӯшандора мепурсӣ? Фақат навор кунед, тамом. Бародари азиз, малол наша, мо ҳама шуморо ҳурмат мерем. Раҳмат барои дастгирӣ ки канали моро тамошо менед. Мо рӯзи ҷумъа навор кардем, ҳамин навор кардаги мо 5 та мол савдо шуд аз бародарони азиз. 5 та бухача савдо шуд. Ҳамин рӯз молбозори Қимсангида дидан, ҳама одамо миннатдорӣ карданд, ки ба сабаби навори шумо мо 5 та мола фурӯхтем, савдо шудам, ба ноҳияи Абдураҳмон Ҷомӣ омадан бурдам. Неки бародар аст, касоне ҳастанд, ки харидорӣ меранд, мепурсанд, мол маъқул мешавад, занг мезананд, мепурсанд, ягон ҷои мо кам ё зоид намешавад. Ҳамин шумо ки хурсанд бошед, бародар, чизе ки комментариҳои хуб хуб нависед, бародарои азиз, иншоалло пешравӣ кор мешавад. Хайр, номери телефон гуфтан ягон ҷои чӣ неста. Номери телефон гуфтан, пурсидем, моли бародаро савдо шуда, хурсандӣ карданд. Моро раҳмат бидед шумо барои чӣ, мо барои дастгиритон аз шумо миннатдорем, бародар. Шведи номер 1, бародари азиз, беҳтарин мола. 13200, 13300 сум кайсас, 14 кайсас, муомила кайсас. Мол беҳад моли хуба, моли ғаз, шведи тоза, номер 1 шуда. Камта таъсид аст, хеле ҷин задааст, агар беҳад моли хуба. Як қафошам навор кунем озӣ. Қафои мола бин. Бародари азиз, савдо шуда. 13650 сомон савдо шуд. Аз 13200 равра 13650 сомон, беҳтарин. Ҳамаш мола беҳтарин. Мол кисира. Бародарон азиз, буд ду сар бухачаи дигар моло барои бастан вақти хубишон аст. Молака моли фасони, моли дароза, кӯчабланд. Чанд пул гуфтира? 14,5 ҳазор мега, бозор 13 000 пурсидаеса, камтар муомилаш монда. Ями моло барои бастан. Иша чанд гуфтӣ? Ишам 14,5. Баробари ҳамеша иш қадр камтар пастаре ки ғарзтаре назар. Лекин мол зад кӯчабландаш. Чо дароз дароз дора, ҳолати хуб қарор дорад. Ини бухача, бародарои азиз, думбилайда вақти хубӣ барои бастан, сар гардани хуби хуб дорад. Бениҳоят моли хушрӯ будааст барои бастан, гардани хушрӯ, пешотанаи зуд. Акайда чанд пул гуфтӣ? Аки якам та деҳқона ҳамин пул гириш 14 000, хай ягон чи мегзарам. Этене ки молаш моли хуб. Мол беҳад молак хушрӯ будааст. Моли тоза да ҳақиқат. Ина тамошо кунед. Тамошо кунед, бародарони азиз. Акаҷон, номери телефон та гап зад. 907 01 53 51. Бародаро, касоне ки дар ки биқа маъқул боша, ба ҳамин рақамҳои телефон занг бизанад. Якам қатъи муомила мена, муомилаи хуб мена, иншоалло ки молаш беҳтарин мол аст. Бародарони азиз, инам мол думбалай барои боқидан вақти хубишайне сиёҳ, ишам моли хубай. Гарданои зури зур дорад. Дар ҳолати хуб қарор доранд. Вақти ҳамин боқшайда ёра. Ой, не, бародар мегӯяд, ки бо касали даҳда гузарондан бе ташвиш шудаган. Ира чанд гуфте? Ира чанд гуфте? 15,5 ҳазор гуфтест. Ира 15,5 ҳазори гуфтесанд. Бозор чӣ пурсидааст? 14,400 кесе, ша 14 000. Несия 14 400 сум харидор пурсидааст. Иша 14 000 кардан. Молои хуб хуб дастанд. Вақти хубӣ барои боқидан тез тиёр мешаванд. 5-6 моҳ, як ду моҳда иншоалло кунем, бисёр ду моҳда беҳтарини беҳтарин мешаванд. Ина қафои мола меаволга тамошо кунед, бародарои азиз. Гӯшт гирифтагӣ тиёрайда думбил думбил мола. Не ду мола, ду сармола молакҳои хуб будастанд, бародарои азиз. Фигура ҳамаша хушнуд аст. Иш сиёҳ, иш сиёҳ ала. Молакҳои базе будастанд. Чанд пули гуфти, ака, ира? Чанд пули шумо мегӯ, ака? 10, 12. 10 000, 12 000 мегӯяд. Нархшу қимат нест, бародарои азиз. Нархи моли қара қимат чидаст, не ки ҳамин моло бародар насами доли қимат нестанд. Молоро нархи дастрас гуфтааст. Молакҳои хуби хуб дастанд. Муомилаи соз доранд. Бародарони азиз, ина омадем тарафи молои майда, ини такачара. 2,5 ҳазор мега акам. Фарбияки хушрӯ ки барои киштан, вақти киштан шай фарбияк даст. 2100 сум пурсид бозор ака. 2100 сум бозор пурсида. 2,5 ҳазор мега, 2100 сум ка камтар муомилаш монда. Акача хушрӯ да, бародари азиз. 2,5 ҳазор бо савдо мешавад. Гуфт акаҷа ки бародари азиз, қушқора намаш, қушқорака хушбак дастанд. Фарбия хушбак дастанд. Я боис нигоҳ кун, чаплӣ кардан ёра? Се тара 3 ҳазор. Идета аввала чӣ? Чорним. Чорними кардан ё гуфтаст? А 4,5 ҳазор ҳарча. Ин ёра ҳарча 4,5 ҳазор. И худаш 52 гуфтааст. Хай, ягон камтар муомила шумо даст, ки қушқорако хушрӯ даст. Фарбиякам ҳастанд, думбадора хушрӯ. Хай, нархи навои мол гуфта будем, бародарои азиз, бо мегӯм, ки нархи навои моли майда ҳозир қимат нест. Айни ҳол қимат нест. И ғинаҷин биқа ё камтар нархшу қимат шудааст, ё ҳозир қимат нестан, арзонанд назар ба пештара, ягон моҳ пеш. Ина мақсад моло қимат нестанд. Ина какарам, бародари азиз, 2,5 ҳазор мегӯяд, 2200 сум бозор расида истодааш. Қушқоракошам 2,5 ҳазор гуфтааст, 2200, 200, ҳар хел пурсидаистанд. Хай, нархи навои моли майда қимат ҳам нест, бародари азиз. Ин қушқорако ё шуа. Ина, бародарони азиз, сета қушқор савдо шудааст. Қушқорои хушрӯ, думбадори фасон барои киштан. Вақти якам қассоба гирифтая, қассобака гирифтай. Касе бигирад, гӯшти хуб мехӯрад, ҳами гӯшта ба мазаша мехӯрад. Инаи ҳарчанд савдо шудааст, инаи дигариш. Сеюмиш кадомай, бародар? Сеюмиш четинга. Она пеши бор бидаги, бародари азиз. Чанд пул савдо шудан дар якҷоягӣ? 12 300 савдо шудан. Ина бародар харида, ноҳияи Қабодиён мебаранд. Қассобаи дар якҷоягӣ харидан, мебаранд, мекушанд, мефурӯшанд дуконда. Анами мола фарбеша ки бигира қассоб, харидор мебина, кайф меданад дар гӯшташ. Беҳтарин. Бародарони азиз, мо навори рӯзаро ба охир расондем. Дар ҳамин ҷо ба шумо худоҳофизӣ мекунем. Дар ҳаққи мо дуогӯ бошед, бародари азиз. Лайк, подписать сара фаромӯш накунем. Мо дар ҳаққи шумо донем, ки шумо ҳама бачакое, ки дар ғарибӣ мусофир ҳастед, Парвардигор айбалову фатҳои замини осмонӣ гардонтон бошад, дар касбу корту баракат бития. Комментариҳои хуб бинависед, то ки наворҳои хубу ҷолиб бисёртар шаванд. Дар паноҳи Аллоҳи бузург бошед.